Салом алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Ай Самара ҳамада салом. Буда соат қариб ки дешабай дербоз дар канал видео сабт накарда будем ва имрӯз бениҳоят сабаб шуд ки мо ҳаме видеоро сабт кунем, дар канал гузорем. Нав бои Нурулло Алиев гузашт дар UFC, якумин варзишгари тоҷик дар намуди ММА ғолиб омад ва и аллакай дар таърих даромад ки якумин тоҷик дар UFC дар дебюташ якум бойша задак. Мо Нурулло Алиева табрик карданем сидқан ай таҳти дил. Вай фурсат истифода бурда ба тамоми мардуми Тоҷикистон дар гиҷое набошен, боварӣ дорум айни вақт ҳаме боя тамошо кардагин ва бениҳоят хурсандем ва боз Нурулло Алиева дастгирӣ мекунем ки дар дигар боёш ҳатман ғолиб рояву ва парчами ҷумҳури Тоҷикистона боло бардора. Аз души Нурулло Алиев боя бор дига табрик. Тоҷикистон омада салом. Дар гиҷое бошӣ набошед, сарбаланду хона обод бошем.